сардухтори давлатии санитарии вилояти суғд бо судури як қарор фурӯши чанд нави маҳсулотро бо назардошти мӯҳлати нобудшавии он дар қаламрави вилоят манъ кард. дар қарори Таҳмина Усмонова, сардухтори давлатии санитарии вилояти суғд гуфта мешавад ки аз 17 май то 1 сентябри соли 2023 фурӯши маҳсулоти зуднобудшаванда ба монанди сихкабуби қимагӣ, маҳсулоти қаннодии кремдор, обҳои ташнашикани худсохт ва консерваҳои хонагӣ манъ карда шавад. Маҷнун Орипов, муовини сардухтори давлатии санитарии вилояти суғд, дар шарҳи ин қарор гуфт ки мақсади асосии он пешгирии бемориҳои шадиди меъдаю рӯда ва заҳролудшавӣ мебошад. дар фасли гармо талаботи аҳолӣ ба истеъмоли нӯшокиҳои ташнашикан, яхмоси мулоим, сихкабоби қимагӣ, маҳсулоти қаннодии кремдор, хӯришҳои худсохти хонагӣ, консерваҳои хонагӣ, калою почаи яхкардашуда, оби ҷав ва дигар маҳсулоти хӯрока зиёд мешавад. аз ин лиҳоз фурӯши маҳсулоти зикр гардида ки сертификати гигиенӣ ва хулосаи санитарию эпидемиологӣ надоранд, то тира моҳ манъ карда шуд, зикр намуд Маҷнун Орипов.